тамошобинони азиз, салом, дуруд мегӯем ҳузури нафароне ки ин лаҳза моро тамошо доред. Тақдими шумост барномаи дурдонаҳо аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент ва меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд ана ҳамин кӯдаки зебову донову дӯстурӯяк ки ном доранд Муҳаммадҷон. хуб Муҳаммадҷон, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. хуб Муҳаммадҷон, лутфан мегуфтед ки номи боғчаи шумо чист? номаш чист? Афсона. номи боғчаатон Афсона аст. шумо ба боғча рафтанро бисёр дӯст медоред? холаҳоятон хуб ҳастанд? ҷӯра доред? кани номҳояшонро гӯед. Фотима. фотима. боз? Мишкон. номи ҷӯраҳои шумо Фотима, Мишкон, боз кист? тамом? аяҷонатонро дӯст медоред ё ки дадаҷонатонро? Дадаҷон. кадомашон шумо бисёр чиз мехаранд? Дадаш. дадеш? дадаҷонтон бисёр чиз мехаранд, а? хуб Муҳаммадҷон, ҳозир бозӣ мекунем. ана ин тух аз они шумо. марҳамат. ана инаш аз они ман. инашро ман медорам, инашро шумо медоред. шумо ба тухми ман якто мезанед. агар ки шумо ғолиб оед, мен ба шумо тӯҳфа медиҳам. агар ки ман ғолиб оям, шумо шеър мехонед. майлаш? хуб кани ба тухми ман занед. тухми ман шикаст, шумо ғолиб омадед ва тухматонро гирам. акнун ман ба шумо тӯҳфа медиҳам. марҳамат. ин тӯҳфа аз они шумост. хуб Муҳаммадҷон, шумо шеър медонед? кани хонед. Муҳаммадҷон, шумо рангҳоро мешиносед? мешиносед, а? хуб ана Муҳаммадҷон, ин кадом ранг аст? ранги зард. ранги зард аст. офарин. ана ин кадом ранг аст? ранги кабуд. ранги кабуд. ана ин кадом ранг аст? ранги сурх. ранги сурх аст, а? офарин. хуб Муҳаммадҷон, шумо меваҳоро мешиносед? ҳозир ман ба шумо расми меваҳоро нишон медиҳам. шумо мегӯед ки ин кадом мева аст? ана ин кадом мева аст? ин олуча аст. олболу мехӯред шумо? ана ин олуча аст. ин кадом мева аст? ин киви аст. хуб ана ин меваро мешиносед, а? чӣ ном дорад? лимончой. шумо лимончой мехӯред дар хонаатон? офарин. хуб ана ин кадом мева аст? ин шафтолу аст. шафтоли. ин чӣ ном дорад? нок. нок. офарин. ин чӣ ном дорад? ҷардош. ин чӣ ном дорад? ананас. ананас. офарин. инро шинохтед? чӣ аст? анор. анор. офарин. хуб ин кадом мева аст? себ. себа. дӯст медоред себро? ана ин меваро шинохтед? чӣ аст? ангур. ангур аст. хуб ана ин кадом мева аст? банан. банан. бананро дӯст медоред? офарин. хуб шумо меваҳои зиёдро номашро медонистаед, ҳа? бисёр хуб. Муҳаммадҷон, падари шумо бисёртар дар телевизион кадом сарояндаро тамошо мекунанд? Сита Қосимованро тамошо мекунанд. сурудҳояшро дӯст медоранд, ҳа? ҳозир аз номи шумо як суруд пахш мекунем баҳри падаратон ҳамчун тӯҳфа. хуб? майлаш? тамошобинони азиз, тамошо мекунем яке аз сурудҳои Сита Қосимованро бо ҳам. сипас барномаро идома медиҳем.
тамошобинони азиз дуруд мегӯем, ёдовар мешавем шумо барномаи дурдонаҳоро тамошо мекунед аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент ва мо бозиамонро идома медиҳем. Муҳаммадҷон, ҳозир ана ин ҳалқаҳоро ман холӣ мекунам. шумо бошед чӣ хеле ки ана ин ҳалқа омода шудааст, яъне ки ҷобаҷо гузошта шудааст, ҳалқаҳоро ҷобаҷо мегузоред. Кани марҳамат сар кардем. Монед, ҳа, гузоред. Офарин. Акнун ана инаш кадомаш калон аст? Ана инро мегузоред. Марҳамат. Офарин. гузоред. Марҳамат. офарин. шумо тавонистед ҷобаҷо карда гузоштед, ҳа? бисёр хуб, шумо тавонистед ҳалқаҳоро дар ҷояш гузоштед. акнун ман ба шумо боз як тӯҳфаи дигар медиҳам. ана ин шоколад барои шумо. дӯст медоред шоколад хӯрданро? марҳамат. барномаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад? кадом бозӣ ба шумо писанд омад? кадомаш бисёртар писанд омад? ана ин ҳалқачаҳо писанд омад ба шумо? бисёр хуб. шумо тӯҳфа гирифтанро дӯст медоред? ман ба шумо тӯҳфа кунам, хурсанд мешавед? баъд раҳмат мегӯед? тамошобинони азиз, чун сарпарасти барномаи мо ширкати Рахш таксӣ мебошад, мо ба меҳмони барномаамон тӯҳфаи сарпарасти барномаро тақдим мекунем. ана ин ифтихорнома барои иштироки фаъолу наъатон муборак шавад. ва ана ин тӯҳфа низ аз они шумост. муборак шавад. бозиҳояшро дар хона бозӣ мекунед. хуб, дар бораи соли нав шеър медонед? سال آمد بابا خیشک تازم به خانه من با من خیشک بکنش دد اکیدون درست. آفرین، تشکری زیاد. خب محمد جان، شما در بین اپاهایتان کدامشان رو بسیار دوست می‌دارید؟ فاطمه نقض می‌بینید. برای چی دیگر اپاهاتون نقض می‌بینید؟ فقط فاطمه نقض می‌بینید. فاطمه شما جنگ نمی‌کنن می؟ کتی شما بازی می‌کنه؟ خب شما کدام خوراک رو دوست می‌دارید؟ تربوز. شما تربوز نقض می‌بینید. کدام اوقات نقض می‌بینید؟ مانچویا؟ نه لیمون. لیمونچویا نقض می‌بینید. خب محمد جان، شما کدام اوقات رو نقض می‌بینید؟ شما شجلیک نقض می‌بینید. هر دو ما شجلیک خوری میره؟ فاطمه هم بله؟ بو که بره؟ زهرا. که؟ زهرا جانه؟ بو که بره؟ میشکانه بله؟ تمام دیگه هیچ که نه بلیم شجلیک خوری کجا میره؟ اون طرف کجا اون طرف؟ دیواشتیچ؟ شجلیک دیواشتیچ نقض می‌بینید می؟ شجلیک خوری میریم چقدر میخوره شجلیک؟ دو سیخ میخورید می؟ با چی میخورید؟ سه تا شجلیک میخورید می؟ آفرین. لیمونچه هم میخورید کلان شاید که میشید؟ میلیشا میشید؟ چی با میلیسا میشید؟ شما کتی ایتون دادتون کجا میره؟ بسیار سنبور بینی؟ با چه نقض بینید شما؟ چوپا چوپ نقض بینید؟ با چه نقض بینید؟ با ماشینچه. با چه نقض بینید؟ با شکلات؟ محمد جان خانه میسازم دو قصه؟ نکتی خانه چه سازم؟ منم این طرف میسازم خب؟ کلان شبت خانه میخرید می؟ کجا خانه میخرید؟ مگزین با خانه میخرید؟ خانه تون با کی های میبرید؟ میشکونه بره؟ فاطمه بره؟ ایش روه؟ نه روه؟ روه نه؟
бибеш рава? Не? бобош рава? нарава? тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи дурдонаҳо. Агарчи барномаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад, пас мо низ хушҳол ҳастем. Ба барномаи мо хуш омадед. Раҳмат. саломат бошед. боз меоед ба барномаи мо? боз омада иштирок мекунед, ҳа? дафъаи оянда вақте ки меоед афсона аз ёд кунед, хуб? боз бисёртар шеър аз ёд кунед, чистон аз ёд кунед, хуб? тамошобинони азиз, то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.